Абубакр Шеров, Нието Ченардо Адриан. Варзишгари мо ҳаракати ин ой-ой-ой, зуд худро ҳам аз ин вазъият раҳонид. Хуб аст, эҳтиёткорона бояд намояндаи Тоҷикистон амал кунад. Дар даври дуюм дар хусуси омодагиаш гуфтем, дар чемпионати мамлакат миёни бузургсолон ҳам ширкат варзид. Дар Ҷоми Осиё, дар чемпионати Осиё ва Уқёнусия паҳлавони мо, бале, декабри соли 2021 дар чемпионати Осиё ва Уқёнусия барандаи медали биринҷӣ шуда буд. Варзишгари кабудпӯш хеле хуб ин вазъиятро бартараф кард. Ниету ҳаракатҳояш дар партер ҳам бисёр хавфноканд. Намояндаи Тоҷикистон андак ҷавонтар, камтаҷриба аст. Агар дар қиёс мо ба он соҳиб таҷрибаҳои мусобиқоти Гранд-слам эътибор диҳем, аммо хуб аст часпу талошаш, ҳаракаташ. Ой-ой-ой, хеле ҳам дар раванди мубориза воқеан ҳам корро ҷоннок кард. Аҳсану офарин ба чеҳраи нав кашф гардида. Мо боз инҷо фикр мекунам, дар раванди мубориза агар боз дигарбора довар ба кӯмак ниёз надошта бошад, хушбахтона надорад. Ва ҳамин тавр Абубакр Шеров, қашанги тоҷик, дар дидори дуюм ҳам бисёр хуб ғалаба ба даст овард ва бо яке аз чеҳраҳои саршиноси Аврупо ва сайёра ҳам гӯем, иштибоҳ намекунем, паҳлавони гурҷиста озарбойҷонӣ Сафаров дар даври як ҳаштниҳоӣ.